дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. таҳти сарвараи давлат ҷаласаи шӯрои амният баргузор гардид. сарварони се давлат охири моҳи март дар шаҳри хуҷанд вомехӯранд. 1 март моҳи рамазон оғоз меёбад. ихтирокори тоҷик дар форуми байналмилалӣ соҳиби медали тилло гардид. мулоқоти раиси вилояти суғд бо сафирони Олмон ва Фаронса. ҷамъбасти мусобиқаи волейбол. таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат, раиси шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои амнияти кишвар баргузор гардид. дар ҷаласа вазъи таъмини амну субут, волоияти қонуну тартиботи ҳуқуқӣ, мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва таҳкими қудрати дифоии давлат баррасӣ гардид. президенти кишвар ба масъулин доир ба таъмини амнияти миллӣ, волоияти қонун, омодагии доимии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, мубориза бо ҷинояткорӣ ва пешгирӣ аз ҳар гуна ҳодисаҳои нохуш супоришҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки ба баланд бардоштани савияи дониши мутахассисон, аз худ намудани техникаю таҷҳизоту технологияҳои муосир ва истифодаи зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир карда шавад. дастору супоришҳо вобаста ба пешгирӣ аз ҷиноятҳои террористиву экстремистӣ, муомилоти ғайриқонунии маводи нашъаовар ва қочоқи он, ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ ва мубориза ба онҳо дода шуд. оид ба масъалаҳои дар ҷаласаи шӯрои амният муҳокима шуда қарорҳои дахдор қабул гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Содир Жапаров ва Шавкат Мирзиёев охири моҳи март дар шаҳри Хуҷанд вомехӯранд. ин нахустин нишасти сеҷониба байни президентон буда, дар он масъалаҳои марзӣ баррасӣ мешавад. хабар медиҳад Азия Плюс. санаи 31 марти соли равон дар шаҳри Хуҷанд нахустин нишасти сеҷонибаи сарварони се кишвари ҳамсоя Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон баргузор мегардад. дар ин бора расонаҳои Қирғизистон бо такя ба Эдил Байсалов, ноиби раиси Девони вазирони Қирғизистон иттилоъ дода навиштааст ки ӯ ин нуктаро зимни иштирок дар иҷлосии 58-уми Шӯрои ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид дар Женева зикр кардааст. ӯ мегӯяд ин нишаст барои таҳкими ҳамкориҳои минтақавӣ қадами муҳиме хоҳад буд. шӯрои уламои маркази исломӣ эълон кард ки моҳи рамазон дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 1 март шурӯъ мегардад. қарор дар ин бора санаи 25 феврал содир шудааст. иттилоъ медиҳад Азия Плюс. манбаъ мегӯяд нисоби закотро имсол 36 000 сомонӣ таъин карданд. аз ин пул бояд 900 сомонӣ закот дода шавад. фитри рӯза барои як нафар 8 сомонӣ мебошад. садақаи фитр танҳо ба ниёзмандону маъюбон ва ятимон дода шавад, гуфта шудааст дар қарор. шӯрои уламо барои касоне ки узри шаръӣ доранд ва наметавонанд рӯзаи моҳи рамазонро бигиранд 480 сомонӣ барои 30 рӯз фидя муқаррар кардааст. ходими илмии озмоишгоҳи илми таҳқиқотии муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи тибби бунёдии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино Омина Холиқзода барои ихтирои маводи Теретол дар форуми 15-уми International Innovation Phase Middle East ки дар Кувайт доир гардид, соҳиби ҷойи аввал ва медали тилло гардид. таври Омина Холиқзода ба Амид Ховар иттилоъ дод, ӯ дар ин форум бо ихтирои маводи Теретол иштирок намуд. ин мавод хусусияти гепатопротекторӣ, талхаронӣ, зидди оксидӣ, зидди токсидӣ ва зидди илтиҳобӣ дошта, дар асоси равғани атрии махмалаки майдагул ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон нумӯъ меёбад, ихтироъ гардидааст. дар форум намояндагии 66 давлати дунё ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон 5 нафар иштирок доштанд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии федеративии Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Йорг Шугарф ва сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Франсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон хонум Элиза Пиньол мулоқот намуд. зимни мулоқот гуфта шуд ки дар доираи сиёсати дурнигаронаи сарони кишварҳо зарфиятҳои мавҷудаи соҳаҳои саноату энергетика, кишоварзӣ, илму маориф, сайёҳӣ ва дигар соҳаҳои муҳим мақсаднок истифода гардида ҳамкориҳо тақвият бахшида мешаванд.
дар рафти мулоқот масъалаи тавсеи ҳамкорӣ дар соҳаи илму маориф мавриди баррасӣ қарор гирифт ва роҳбари вилоят омодагии худро барои густариши равобити илмӣ изҳор дошт. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии федеративии Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Йорк Шугарф ва сафири ҷумҳурии Франсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон хонум Элиза Пиньол аз пазируи гарму самимӣ изҳори қаноатмандӣ карда доир ба нақшаҳои минбаъда маълумот доданд. изҳори боварӣ карда шуд ки бо таваҷҷуҳи тарафайн самараи ҳамкориҳо дар оянда бештар ва муносибати дӯстӣ мустаҳкамтар мегардад. мусобиқа оид ба волейбол барои соҳиб шудан ба ҷоми раиси шаҳри Панҷакент ба ифтихори 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар ки дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 давоми 3 рӯз идома ёфт бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Толиб Шокирзода ҷамъбаст карда шуд. дар ин мусобиқа 18 даста аз ташкилоту муассисаҳо ҷамоатҳои деҳот байни ҳам рақобат намуда дастаи ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ соҳиби ҷойи аввал, ҷамоати деҳоти Ёрӣ ҷойи дуюм ва ҷамоати деҳоти Вору мақоми сеюмро соҳиб шуданд. дастаҳои ғолиб бо мукофотҳои таъсис намудаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр барои ишғоли ҷойи аввал 12 000 сомонӣ, ҷойи дуюм 7 000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 5 000 сомонӣ ҷом ва диплом қадрдонӣ карда шуданд. ҳамзамон ба ҳамаи дастаҳое ки дар мусобиқа ширкат доштанд ва ташкилкунандагони он сипосномаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар